ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастем. ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. Нури Дида Тоҷисар. имрӯз хостам баҳри шумо камтарак влог тайёр кунам. деҷа бошад дӯстони азиз, мо қати шавҳарам рафтем калибел харидем. Калибел ай авито ана кӯдакаш кам хов карда, дигар шаҳр кучида рафтан, хоҳараш фурӯхтаистай, ина иҷошам беҳад мақбул мешид. Ана зашитник дора, агон ҷош царапина нестай. як ҷоша шавҳарам овардан хеле кардан. 7,500 да харидем. қати камодаш овардем, беҳад материали фасон маҳқул шид. ин ҳоли насиб боша комнатаи хидмон медорам. ҳозираш дами залда беста барои гӯл дадан брава, баъд уҷа мекучем. қати калибелу чиому анаи бо камод дора. ина камодаш беҳад камодашам хушрӯ, материалаш беҳад фасона. ира бинед ай ҳамун меблои қимат. ана як камоди кӯҳна доштум амҷада, ура чӣ кардам? Да авито мондам. 1000 сум да мондамаш. ҳоле хай бо чизома ҳамара даи ҷобаҷо кардам ва бо хушрӯ сёмка мекунам. насиб боша. ана барои кроватози ман балдахил заказ кардам, держатель заказ кардам, постельне бельё, таксариҳо. худо хоҳад оли омад, бо ҳамаша хушрӯ соз кардан мемонам. баъд насиб боша бо навор мекунам. дар поёнам шкафчик дора. баъд ана меҷунбидаин ози дар девор чӣ кардам ки муҳаммад ҷазир накунад. девор дар расидаga барои ҳози намеҷунба. ам хеле маҳқулим шид. аввал рафтам, як рӯз пеш дидим омадам. баъд дуюм рӯз қати шавҳарам рафтем, сабират карда овардем. баъд ҳеварам қати шавҳарам соз карда додан мадан. беҳад хушрӯ маҳқулим шид. Amca fronten altına okun. Bu ne? Öyle ne? Я больше пить не хочу. Тебя никто не заставляет пить. Шамол дарафтест, а? Правда, сяпата кабно. Якум бора ролик ай кардаистай, наметона оли. Барои ҷои беодам овардамаш. Ки ҳайкнаи духтароам ай пушмон омадана. Ролика ай авито гирифтем 1000 рубл да. Беҳад фасон, хушрӯ, маҳқул шида. خونه دا خشرو های میکنه، نمیدونم میگه ترسیده ایسته. پیش ما هم خیلی بازی میکردیم، میونه زنک پبیده بود. انا یک تو چند رقم بود دایودم نیست، میچیندیم خشرو کردم. деҷа боша ман кӯдакора гирифтам, лимпопо овардам. ана як кас да 650 рубл будай. 650 ман қимат ана многодетной мама буданамда. удостоверенима овардам 950 рубл да ҳар душа дуровардам. без лимит будай. хай мо як 2 соат 3 соат бозӣ мекунем, мерем, барои ки ман намедонистам. ман хиёл кардам як 2 соат шамиқай ана без лимит будай. хаи карат бар вақт меем, ай саҳар то бегаҳа бозӣ мекунам. ана ҳозирашда хай 2-3 соат бозӣ кунам, мерем, барои ки мо дер омадем. ҳоли зодрӯзи муҳаммадҷон да бо муҳаммада гирифта мебиём. даиҷа мо ира кал кардем, барои ҳамин изо кашидаи шапка пӯшидай аташ кал кадак бачама. ана даиҷа хай ман гаштам думдумошон қазиқ мешам. кӯдако хай хурсандӣ дорам, бозӣ кадаистана. ман думдуми ё гаштам амхе. он рӯз як камоди чима хонада зиётӣ буд, ҳавая дар фурӯш мондам.
бовар кунед 3 рӯз да харидор омад. Хай ман бепул монданӣ будам. Шавҳарам хай ақаллан 1-2 000 бимонд. Материалш беҳад хушрӯ буд ваяму. Ана хай зиёдӣ буд дар хона. Ба хай шавҳарам гуфт пул қатъӣ мон, бепул намон. Ба хай ҳавай 1000 сум мондам. Омадан ҳамин 3 рӯзда гирифта бурдан. Вале мегӯм ҳамин чизе ёфтам, ҳамин даъвито монда фурӯхтаам мегирам. ҳозир якум моҳам даромадагӣ барои ҳамин хай бояд 3-4 рӯз баъд оли муҳаммаҷону ганҷинара бо Лимпопо мебарам. ҳамунҷо хай абед пабедам гирифта метиём то бега хай бозӣ кунам. Я бало карда ҳамунҷо мешинам. Ай бозӣ сер кунам барое ки баъди таваллуд кардан дига вақтам намешава инора барам уҷа. ин нинича монда мо ҳамаи чизоша харидем, тайёр кардем. 3 кӯдак ман хеле кардагӣ набудам. Беҳад ишта тайёрӣ зур мегӯй ки якум фарзандам боша. Ана ба хоҳарам мега ки хай мега пули калон меёра, мега ипотекота пагашад мекуна. Барои ҳамин мега бояд шумо ин кӯдака падход кунед мега. Ман гуфтам бечораи кӯдакҳои ман на калибел дида буданд, на дигава. Хай гувора намегирам барое ки калибел гирифтам. ҳоли насиб боша коляска гирифтаниюмо. Шавҳар мега хавал соғ саломат таваллуд кун. Ба хай рафта коляскаша мехарем. Ман гуфтам охи қатъи нинича ба чӣ хел мерем коляска мегирем. Мега спокойно мерем мегирем. نه дайҷа бошад дӯстони азиз, рафтам айвел бирсакази калонма овардам. Хай бен айҷа сар мекунам. Ана дайҷа якка барои ирам барои больница гирифтам, иша барои хонапӯшӣ гирифтам. размери 56 гирифтам. Ана отзифоша хондам ки маламеркай неки гирифтам ки калон буда. Хайҷ гап не мепӯшам. Ана ишам гирифтам беҳад материалаш хушрӯ. айҷа чи ниничара сер мекунем. беҳад материалашам фасон 600 чанд рубл, 63 рубл да гирифтам. ана иша боша 1000 рубл да гирифтам. баъд таксари гирифтам. ина барои ниника ин айҷа да курпа гирифтам. барои иё пастелни билёшам овардам. ина дайҷа боша пастелни билё гирифтам барои ниничара. беҳад хушрӯа материалшам 871 рубл. баъд иҷада дута об гирифтам барои больницама. баъд як таксарича барои сараш гирда кшидан. ана дайҷа боша 3 плёнка гирифтам, ба фикрам ҳамин мераса. и барои больница гирифтам, иша 20 тагаша гирифтам. ана бо майда дорам, 5-та 6-та дорам, мерасонам то омадаамна худо хоҳад. ана баъд шона гирифтам, ина шоначаш. баъд дайҷа боша носки 384 рубл 6 донаш ира гирифтам. я нохунгирак гирифтам, хайчи. бо яктаи дига соскача гирифтам, дуташид. я шапкача барои выпискаш гирифтам. формача дора кӯ хеле. баъд инаи формачаора гирифтам. беҳад формачаош материалош хушрӯ маҳқул шид. якта инаи дуюмаш, инаи сеюмаш, инаи чорумаш. беҳад инаира материалаш фасони бад будай. пахтагии тоза неки ҳамаш материалаш фасони бад. боиш бо упаковкаи хушрӯчада будай барои ҳамин. инаи шапкачаш ҳамин хел уже ҳавасам омадааста ки тез таваллуд кунаму иёра пӯшонам. инаи изорчашкати беҳад материали фасон будай. иёра хай больница мебарам. баъд 3 распашонка гирифтам. майда будай. як моҳ мепӯша намепӯша. 3 хеле чӣ дорум акам.
бологиш дорам. Ана баъд ина иҷада бо комплект гирифтам. Ина ишам беҳад материалаш фасон. Ина хеле будая. баъд эзорчаш кати. Ишам хушро. инам хеле формачаора беҳад дӯст медорам. инам хеле комбинзончайку. Анами беҳад махбул маами. Аина медонам сета гирифтам чун. Ина савзакш, ами хела савзаш. Да. Чӣ гирифтам? Ба фикрам ин дига фирма боша. Ҳардуш як хела будем. Як хела. Неки материалошон аҷоиб будай. Недаҷа боша памперси 50 тага дорам. Хайра больница намебарам. Дута салфеткаи влажный. Хай иёра оли ҳамаша ҳуй мекунам, хушру ҷобаҷо мекунам. Ина и шапкачара ида муносиб када гирифтам. Хай мешава. Иам отдельная неки ҳамашон комплект барин шидай. Худохоҳад випискада ина икати ягон формачаи пахтаги айтагиш мепӯшонам. Ана баъд инаи конверта. Худохоҳад иншааллоҳ. Вақт мам кам мондай, моҳам дуромадагиай. Коғози сумка тайёр мекунем бо ҳамроҳи шумо. Деҷа боша ина ман простин пададяникура ҳамара пӯшондам, неки утюг накардам оли мегирам насиб боша пагай дига утюгш мекунам, дуқада кардам. Ана ин таксари ҳама размер ба размер омадак. Размерша дида заказкунӣ ба размер меояд. Ана беҳад пастелни билёи хушрӯ. Иҷеда боша ина памперсора ҳуй кардам. Салфеткашкати мондам. Ина деҷа боша шампунакоша мемонам. Оли хай бо як тиша гирифтам қати пирсипкаш. Баъд иҷеда ина ёша мондам. Хай мондаги пӯшокакоша ман гирифтам. Да сумкамай. Пеленкаво ана бисёр формаша гирифтам. Ядаташ майдаҳак буда. Наметонам меғинҷа барои ми запаскати гирифтам. Иҷеда ина и полотенцашай. Полотенцаи майдаҳакаш. Таксаричаша мондам ҳозирашда. Баъд ира амакишаи Тоҷикистон оварда буд. Ина ёш места. Баъд ҳа иҷеда чӣ овардаги буд тута. Ина деҷа боша сумкам қариб тайёр шид. Ана бо хаядата чизма медозам. Памперси майда мадохтам. Ина иш барои родзал. Ина дута ов гирифтам. Хай барои перекус бо ягон чӣ мегирам. Оли бо навод медозам, чой медозам. Насиб боша. Ина ёша гирифтам барои кунҷоша шиштан. Хай пӯшокакош дидем. Хай дига ҳуй накунама мешава. Ҷедадата шалпуша гирифтам. Полотенцаи калону майда гирифтам рӯпокунак. Ана барои чӣ гирифтам? Душ. Гел для душа, шампун гирифтам, мочалкаи нав гирифтам. Хай бо чӣ? Зубной паста, зубной щётка. Тамом. Ина ҳамёра гирифтам. Хай мо тайёр. Хай ака худованд розӣ боша, насиб боша, мерем больница.